дар маркази исмоилияи шаҳри душанбе бо ибтикори роҳбари маҳфили навқаламони ҷавон ҳамешабаҳор хайриддини хайрандеш бахшида ба руҳ равони шодравон шоири халқии тоҷикистон ширини бунёд маҳфили фарҳангӣ доир шуд дар маҳфил устодони шеру сухан аз иттифоқи нависандагони тоҷикистон намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон фарзандону пайвандони шоир омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт аъзоёни маҳфили ҳамешабаҳор иштионамуданд зимни баргузории ин чорабинӣ китоби одами тиллои аттомирхоҷа нерӯ ки ба ҳафтодсолагии шоири зиндаёд ширини бунёд бахшида шудааст муаррифӣ гардид китоби мазкур дар мавриди ҳаёту фаъолият эҷодиёти назмиву насрии шоир аксҳову хотираҳо аз вохӯриҳои ӯ бо шахсиятҳои барҷастаи илму адаб ба хонанда маълумоти мукаммал медиҳад ва паҳлуҳои гуногуни рӯзгор ва кору пайкори созандаву ибратбахши ширини бунёдро возеҳу раша баён мекунад иштирокдорон зимни баромади хеш аз ширини бунёд ба унвони шоири забардасту номдори бадахшон ба неки ёд намуда аз лаҳзаҳои хотирмону ҷолиби ҳаёташ қиссаҳо намуданд қайд гардид ки ширини бунёд шахсияти нотакрор пурмаҳсул ва навовар буд ва бо фаъолияти самарабахши худ номи нек ба ёдгор мондааст шеърҳои баландмазмуни шоир аз қабили ҳафт бурҷи тоҷикистон ватан об одам поси хотир шоҳи тирандоз ва ғайра тараннумгари дӯстдории ватан модар ваъдату ягонагӣ дӯстиву рафоқат некиву накукорӣ қадру қимати муҳаббати самимӣ буда эҳсоси баланди худшиносӣ ва меҳри беандоза доштани шоирро нисбати ин неъматҳои пурарзиш ифода менамояд хонандагони боистеъдод ва навқалами маҳфили ҳамешабаҳор аз эҷодиёти шоири зиндаёт ширинбунёд шеърҳо шоҳбайтҳо рубоӣ зарбулмасалу мақолаҳо таронаҳо хонданд ва бо баромадҳои рангини хеш рӯҳи ҳозиринро болида намуданд дар анҷом ба навқаламон баромадкунандагони бомаҳорати маҳфил мукофотҳои пуливу молӣ тақдим карданд чорабини мазкур дар фазои савту навои дилошуби дастаи ҳунари исмоили назрӣ ҷолибу хотирмон ба поён расид oh